бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик дар вилояти суғд бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва иттифоқи журналистони вилоят ҳамасола байни кормандони васоити ахбори омма чорабиниҳои мухталифи варзишӣ баргузор карда мешаванд. Ин иқдом бо мақсади ҷалби кормандони васоити ахбори омма ба тарзи ҳаёти солим, тарғиби варзишу солимӣ дар ҷомеа ва ҳавасмандсозии рӯзноманигорон роҳандозӣ мешавад. Ба ҳамин хотир дар маҷлисгоҳи рӯзномаи вилоятии Сагдийская правда мусобиқаи шоҳмот ва шашкабозӣ байни рӯзноманигорон баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ беш аз 60 нафар кормандони маҷаллаи рӯзнома, радиои телевизион ва дигар васоити ахбори оммаи вилояти суғд иштироку маҳоратсанҷӣ карданд. Дар мусобиқа дар баробари мардон бонуҳо низ малакаи маҳорати баланд нишон доданд. ҳамасола дар арифи иди матбуот байни рӯзноманигорон, кормандони воситаи ахбори омма, мусобиқаи шашка ва шоҳмот бо ибтикори иттифоқи журналистони Тоҷикистон гузаронида мешавад. Боиси хурсандист, ки имрӯз иштироки фаъолонаи кормандони воситаи ахбори оммаи вилоят дида мешуд. Мусобиқа хеле тезу тун шуд. Шумораи иштирокчиён нисбат ба солҳои пеш хеле зиёд буданд. маврид ба зикр аст, ки намудҳои варзиши шоҳмот ва шашкабозӣ барои ташаккули тафаккури инсон фоидаи зиёд доранд. Мусобиқа ҷолибу шавқовар ҷараён гирифта, иштирокчиён дар ҳар ду намуд барои дарёфти мақомҳои фахрӣ тамоми малакаю маҳорати худро ба харҷ доданд. Ва ниҳоят дар намуди шоҳмот байни мардон мақоми аввал насиби сармуҳаррири маҷаллаи Паёми суғд Толиб Карими Озарахш, ҷои дуюм насиби рӯзноманигори рӯзномаи Ҳақиқати суғд Суҳроб Отаев ва мақоми сеюм насиби рӯзноманигор Нуъмон Раҳимов гардиданд. маъмури Юсуфзод, роҳбари маркази матбуоти раиси шаҳри Хуҷанд, Абдуғаффор Холиқов, корманди Кохи матбуот ва Наҷмиддин Исматҷонӣ, корманди рӯзномаи Ҳақиқати суғд дар намуди шашкабозӣ се мақоми фахриро ба даст оварданд. Дар байни бонуҳо Адиба Мирзоева ва Матлуба Ёрмирзоева, кормандони маҷаллаи Паёми суғд, ҳамчунин Чаманоро Абдуллоева, сармуҳаррири рӯзномаи Саломат бошед, дар намуди шоҳмот Гулнози Тоҳириён, корманди маҷаллаи Паёми суғд, Розия Батирхоҷаева, корманди рӯзномаи Нилуфар ва Хулқарой Тиллоева, корманди рӯзномаи суғд Ҳақиқатӣ, дар намуди шашка ба гирифтани мақомҳои фахрӣ мушарраф шуданд. ғолибону ҷоизадорони ин чорабинии варзишӣ бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва иттифоқи журналистони вилоят қадрдонӣ карда шуданд.